дар ҷумҳурии Тоҷикистон даҳо хонаҳои кӯдакон, мактаб интернатҳо ва муассисаҳои иҷтимоӣ фаъолият мекунанд, ки дар онҳо ҳазорҳо кӯдакон таълиму тарбия мегиранд. ҳар яки онҳо ба таваҷҷӯҳ, дастгирӣ ва имкониятҳои баробар барои ояндаи арзанда ниёз доранд. харитаи кӯмак муассисаи давлатӣ ва махсус гардонидашудаи кишварро ба як низоми ягонаи рақамии кӯмаки мақсаднок муттаҳид менамояд. акнун ҳар як шаҳрванд метавонад муассисаро дар харита интихоб намояд, бо фаъолияти он шинос шавад, QR-рамзро скан кунад ва мустақиман ба ниёзмандон кӯмак расонад. харитаи кӯмак платформаест, ки барои муттаҳид сохтани одамон баҳри дастгирии кӯдакон дар саросари кишвар таъсис дода шудааст.